سیوم فеврал дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон таҳти раёсати раиси вилоят Давлатали Саид ҷаласаи корӣ баргузор гардид. Дар ҷаласаи мазкур муовинони раиси вилоят, муовини роҳбари дастгоҳ, қисман роҳбарони ташкилоту муассисаҳои давлатӣ ва мудирони шуъбаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят иштирок намуданд. зимни таҳлили вазъи соҳаҳо таъкид шуд ки ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар паём ба маҷлиси олӣ ва ҷаласаи васеъи ҳукумати мамлакат баён гардидаанд чораҷӯӣ карда шавад. Барои риояи ҳатмии дурусти қоидаҳои кишти зироатҳо, марҳила ба марҳила зиёд намудани кишти картошка, сари вақт гузарондани шудгори хушсифати заминҳо, истифодаи тухмиҳои наву серҳосил ва ба минтақа мутобиқу озмудашуда, бунёди боғу тогзор аз ҳисоби заминҳои талу теппаҳо, оқилона истифода намудани обу замин дар муҳлати оптималӣ кишту парвариши зироати кишоварзӣ, обёрии заминҳои бекорхобида, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, таъмини рушди соҳаи саноат, ташкили ҷойҳои нави корӣ, вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ва даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба масъулон дастуру супоришҳо дода шуд. таъкид гардид ки дар пайравӣ аз иқдомҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз ҳамаи имкониятҳо иншоти таъиноташон гуногун бунёд ва шароити арзандаи кору зиндагӣ барои сокинон фароҳам оварда мешавад. раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид инчунин масъалаҳои мубориза бар зидди малах, сари вақт супоридани андоз, нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни таърихии миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, вусъати корҳои сохтмонӣ дар иншоти ҷашнӣ, ташвиқу тарғиби дастовардҳо тариқи телевизионҳо ва дигар расонаҳо, баргузории озмуну маҳфилҳо бахшида ба солҳои фарҳанги китобхонӣ, ҷавонон, сайёҳӣ, соҳаҳои маориф ва тандурустиро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, ба роҳбарони сохторҳои марбутаи вилоят бо истифода аз имконияту захираҳои мавҷуда барои бартараф кардани камбудиву норасоиҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 30 рӯзи созандагию бунёдкорӣ ва масъулият барои ояндаи дурахшони ватан дар Хатлон. дар идомаи кори ҷаласа раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид дар ҳошияи эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияти худшиносии миллӣ дар вилоят иқдоми муҳими ҷамъиятиро таҳти унвони 300 рӯзи созандагию бунёдкорӣ ва масъулият барои ояндаи дурахшони ватан эълон намуданд. зикр гардид ки соли 2026 барои мардуми Тоҷикистон соли таърихӣ буда, ҳар як шаҳрванд бояд дар ободонӣ, тозагӣ ва беҳсозии муҳити зист сар карда аз хона то маҳалли зисти худ саҳми арзанда гузорад. дар доираи омодагӣ ба таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, нақшаи корҳои ободониву бунёдкорӣ дар вилояти Хатлон бо нишондиҳандаҳои 106% иҷро гардида, ба ҷои 6260 иншоти пешбинишуда 6640 иншоот сохта мавриди истифода қарор дода шуд. танҳо дар соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 2572 иншоти гуногун ба истифода дода шудаанд ки нисбат ба нақшаи солона 2.3 баробар зиёд мебошад. дар идомаи ин иқдомҳои созандагӣ дар соли 2026 бунёди зиёда аз 1500 иншоти нав аз ҷумла муассисаҳои маориф, то мактабӣ, тандурустӣ ва беш аз 80 корхонаву коргоҳи саноатӣ дар назар дошта шудааст. дар соҳаи маориф соли гузашта 146 муассиса аз ҷумла 110 муассисаи таълимӣ бо 1242 синфхона сохта шуда, барои беш аз 62 000 хонанда дар ду баст шароити таҳсил фароҳам оварда шуд. ҳамчунин 32 муассисаи томактабӣ аз ҷумла 20 боғча барои 4074 кӯдак мавриди истифода қарор дода шудааст ки сатҳи фарогирии кӯдаконро ба 33.2% расонид. бо саҳми соҳибкорон ва сокинони саховатпеша 61 муассисаи таълимӣ ва 13 муассисаи томактабӣ ба маблағи умумии зиёда аз 148 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. дар соҳаи тандурустӣ 41 муассиса ба маблағи 105 миллион сомонӣ, инчунин барои ҷавонон 61 иншооти варзишӣ ба маблағи 131 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудаанд. илова бар ин, соли 2025 дар вилоят 636 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарш ва 108 адад пул таъмиру азнавсозӣ гардиданд ки аксари онҳо бо саҳми соҳибкорони ҳимматбаланд ва аҳолӣ анҷом дода шудаанд. ин ҳама ташаббускорӣ ва созандагию бунёдкориҳо нишон медиҳад ки иқдоми 300 рӯзи созандагию бунёдкорӣ ва масъулият барои ояндаи дурахшони ватан метавонад ҳамчун механизми пиёда сохтани ҳадафҳои дар ростои соли вусъат додани корҳои созандагию бунёдкорӣ ва таҳким
تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی ولایت خطلان را به یک مرحله نوی رشد وارد و ساکنان شرفمند آن را به خودشناسی و خودآگاهی ملی هدایت نماید.